Салом алейкум дӯстони азиз, созаи назарин саломатиё хубай. Имрӯза навори мо духтарако аз Зарафшон назди поликлиникаи 14 пешниҳод мешава. Марҳамат ориентир шад бинен духтарако магазини Ясмин шоп. Беҳад аксияҳои нағз рафтаистад двойкои турецкира 50 сомон кадагиан духтаро. ҳозир ай пеш меравем. ҳам либосҳои занона, ҳам либосҳои кӯдакона ҳаст. Якта ба якта ман шумода нархоша мефаҳмонам. Доставка доранд. Мана Ясмин шоп. Вориди нуқтаи савдо мегардем. Баъдан бо якта ба якта ҳамаша нишон метем. Апай Гулбиби ана киртахари омадан. Апай Гулбиби аксия рафта истода иҷа. Аксияи калон нигоҳ кунед. 800 сомон куртаҳои ипекаи туркӣ. Духтаро диден ипекои фасону арзон кардиам. Мана мардум инҷа би нигоҳ кунед аксия. Аксия бине вой вай ина. Куртаҳои туркӣ 250 сомона 150 сомон. Ина духтаро турецкиян 150 сомон шидиям диден. Мана ин материалошуна одамое ки мефаҳма нигоҳ кунед. Размерои фасон доштиян духтаро. Мана беҳтарин. Марҳамат. Рақамашонам мемонам кати хичонам суҳбат шавен тамошобино ира бинен охе. Качествашда гап нест. Аҷои куртаҳо, аҷои материалҳои ина бине муллои макак. Ина бине омада барои иди Рамазон гири занако. Ина бине вай вай. 150 сомон духтаро беҳтарин нарх. Иша бинен бо чихшуче. Ҳамашон арзон шудагиай. Мана икрташа дидем. Дар ҳақиқат ҳам хушрӯ. Ана ин нош бошад 250 сомон. Ана ин моделаш бо 250 сомон. 200 сомон. 200 шуд 200 мана. Ина иҷа. Ина нош тигрош 200 сомон духтаро. Мана. Фасон. Хушрӯ. Беҳад духчам хушрӯвай духтаро. Марҳамат апай Гулбиби ҳам шумода тавсия метия ки ҳамин нуқтаи савдо биёен. Беҳтарин чизо ин материалоя бине, ин куртаҳои духта бине, ин обуфоя бине, ин попшоя. Хеле попшоя хушрӯ. Ёям ҳамаш аксия шудай. Инам аксияи калон шудагия. Мана ҳамаш аксия. Ана нигоҳ кунед. Ҳамаи ҳамин аксия. 200 сомон. 200 сомон. Аз ин чанд тарасветкая бо бинен духтаро. Мана. Мушобинони азиз, бачаги духтарӣ ҳастай турецки двойкои фасон 50 сомон. Бинен чӣ хел фасонакан. Ино қимат бадан ҳози арзон шидан. Ба хотири моҳи шарифи Рамазон аксия рафтаистай духтаро. Доставка низ доранд. Мана бинен глоша чӣ хел глои хушрӯ то 4-5 солара размер аст. Нигоҳ кунед 140 сомон будай пеш. Ҳозир бошад барои шумо 50 сомон. Ина духтариша бинен. Аз инам чанд та расветкаи фасон размеро ҳастай. Ина ба ҳазур метавонен ки омада харидорӣ кунен. Бинен ласиначошам хушрӯ. Мана пахтаги тоза ҳам футболкош ҳам ласинош. Ина моделиш бо дигар хелай диден 50 сомонӣ. Беҳад иҷада интихоб бисёрай. Мана рангошон, моделошон ҳар хелаяй. Ана баъдан бо ҳастай 70 сомона. Ана двойкош бошад 70 сомон. Рубашкаву футболка дора бинен чандта расветкаяй аз инама. Ана ин тараф бошад духтарако двойкои хушрӯви 200-250 сомона 100 сомон шудагиай. Мана каседа дар кор бошад метавонен ки харидорӣ кунен. ира бинен омада ай пеш бинен духтаро беҳад фасонай. ина 100 сомон шудагиай. Мана бинен чӣ хел хушрӯчаан. Бо якчанд модели дигашам нишонитен. Ана иша бинен охи духтаро фасониша хитон медонен ки анами чӣ хел қиматай. Лекин ин нуқтаи савдода шумо ира 100 сомонда метонен харидорӣ кунен. Марҳамат. Мана бачагиам ҳаст, духтариам ҳаст. нигоҳ кунен. Бетман ҳаст диден. аҷоибот. Инамино ҳамаш 100 сомонӣ турецки тоза. Хулас рақамашона ман мемонам дар рӯи экран. Нависен шуда бо шумода сурат мепартоянд. Ина диден турки тоза. Человек паук ё кӯдако бисёр нағз мебинанд. ин двойкаша бубинен. чӣ хушрӯй. интихоб хеле зиёдай. Мана нависен бо маълумоти бештар аз хичон пайдо кунен. Тамошобино бинен аксияи
появзолои турецки рафтаистай тоза туркиян 100 сомон. Бинен модело бисёрай аз 100 сомон то 250 сомона. Аз ҳама қиматаш 250 сомон ки ино баъзеош 400-500 сомона будан. Ҳозир бошад нигоҳ кунед. Иш 150 мана турецки тоза 150 сомон. Ишам 150 сомон. Платформа каси нағз мебина. Ана ино шлёпко туркиё 100 сомон. Марамад метавонен биёен ай пеш бо бинед интихоб хеле зиёдай. Мана 100 сомон. Ино 100 сомон. Сабука кан бо духтаро. Инош 150. Ино 200 сомон зара. Мана ҳамаи анамино пояфзолои навинкаи турки. Ино 250 сомони диден. Ина кадомиша ки мегирен и тараф бошад 250 сомон шидагай. Анаи моделошам турецки тоза 250 сомон. беҳтарин нарх кардагиян. Касоне ки аз ино гирифтагай медонад ки нархи аслиш чанд сум буд. ҳозир бошад 250 сомонда. Инора метавонед аз ин нуқтаи савдо харидорӣ кунед. хулас духтаро ҳама чишон аксия шидагай. Аз материал сар карда бо тамоми либосаву пояфзоли занунаву кӯдакона бо нархи дастрас пешниҳод шидагай ҷада. Ина ино чандан? Хушрӯчанд бинен. 150 сомонам качестваш зурай духтаро. Мана турецки тоза марамат омада бо бинен хтон. Духтарако аз 80 сомон сар карда дар ин нуқтаи савдо шумо материал метонен харидорӣ кунен. Турецки паплинак доран, ипек доран, ҳамаи чӣ доран. хулас мана 80 сомонаш дубайски паплинояй, а ино бошад диден ҳамаш турки. Мана то 750 сомон. ипекои навинка. Мана бине чихе хушрӯ 750 аминоя на оригинало марамад. Инаи моделош 650 сомон. ипекои хушрӯ, ипекои фасон. игло дар ягон ҷо нест духтарако, фақат дар нами нуқтаи савдои ясмин шоп метонен пайдо кунен. инстаграмшам ман мемонам духтаро, агар хоҳиш дошта бошед даромада бо моделошона дар уҷа тамошо кунен. инчунин шарфҳои фасон доранд. шарфотон аз чанд сума сар меша? шарфо ай 80 сар меша то 150. ай 80 сомон то 150 сомона шарф пайдо мекунед. иёям бори туркиву бори дубай. мана бинед моделош беҳад бисёрай шарфошонам. ҳамаш гулчин кардагай духтарако. мана бинед ира бинед чихе хушрӯчанд. бо ё румолана ина румолам доранд. баъд сумкои фасон доранд. ина сумкотон ай чанд сум то чанд сумай? ай чанд сумаса? ҳа тамошо бино сумочкои фасон аксияш дай кадомиша гирен 130 сомон. марҳамат качествои нағз. мана 130 сомони. ина иҷо шанелу ҳамаи чи ҳастай духтаро беҳад сифатошон хубай. мана 130 сомон. ина шанел шабинем чихе хушрӯай бисёриё мекобад. ина иҷа биёен ҳастай 130 сомон. аксияи калон. ҳаминора бо нархи дастрас метавонен ки харидорӣ кунен. баъзи якта ба якта хел нишон метиҳам. бо агар хушрӯ надиден духтаро чуна нависен рақамошон аст дар рӯи экран шумо да сурат мепартавен. иша бинен фасониша. мана сифатошта гап нест. беҳад качествои нағз доранд. мана бинен чихе хушрӯанд. ҳамаи ҳамино. мана тигр касе мехост тигршам бидай духтаро. мана 130 сомон. беҳтарин интихоб дар анами нуқтаи савдои ясмин шоп. и шанелкаша бинен бо духтаро. диёрая и диёрай. мана фасонак качествои беҳтарин. бино анаи куртои фасон шона акция кардагиян 150 сомон. ҳамқа куртои фасонай. мана паплинакои хушрӯ духчам размерошам беҳтарин размерояй. мана 150 сомон. марамат касе дар корай духтаро ами тарафи зарафшонда бошад ё наздикиёшда ҳатман биёен тамошо кунен интихоб кунен. мана 150 сомон. качествоошонда гап нест. паплинакои ғафсаки хушрӯанд. мана 150 сомон. ҳамаш гулои навинка. ҳамаш бо духтоша аҳамиятия чихе хушрӯ духтагиян. кадомиша ки мегирен инамудаш 200 ай. анаи моделош бошад бо 200 сомон духтаро.
мана ишам 200 мана инош 200 сомонӣ интихоб хеле зиёдай ина касоне ки киртаи арзон мехоҳанд дариҷа пайдо карда метавонен тамошобино киртои хушрӯ мана тигр ҳастай мана гилако ҳастай хулас гило бисёранд мана бинен чихе гилакош хушрӯвай духтаро материалошон аҷоиботай шута мепӯшен ҳеччи намешава ҳамаш ваяй папилнакои оригинал аз и гилдорак диден бо дигар вайшам ҳастай рангшам духтарако кадомеша ки хушрӯ надиден духча фасонша мисол метавонед нависеншона хушрӯ када бо хучон шумода суратча мепартоянд баъд ба ҳазур метавонед интихоб кунед инами модела аҳамиятен чанд расветкаяй мана и рангшай ана и рангай беҳтарин ранго пешниҳод шудагай 200 сомон ай моделош размерошона бинен чихе размерои хушрӯвай калони фасонай размерош размери майда ҳам ҳаст калоноям ҳаст бештар балишмерка мепурсам барои ҳавай духтаро мана киртои духтаги ипекои фасон арзон шид нигоҳ кунен бар хиткати хушрӯ кадагиянд мана нархшон 800 сомон шидагия ино 1200 будан ҳозир 800 сомон ина кадом намуде мегирен 800 сомон пешниҳод шидагия духтаги тайёр ипекои оригинал марамат биёен бо нигоҳ кунен королевский бар хиткати аҷоибот оро додагиянд фасон омадагия ина духтаро хоҳишмандо омада ҳатман ай пеш борошона як маротиба бинеду харидорӣ кунен мана барои ид касе кирта нагирифтай биёен киртаи тайёрак духтагӣ ҳастай шумора интизорай мана бинен инамино ҳамаш расветкоша бинен охи духтаро иша ишда хушрӯвай иша дигаришда хушрӯвай ҳамаш бо нархи 800 сомон пешниҳоди шумо гаштагиай азиз нигоҳ кунед анаи моделош бошад 250 сомон мана бинен иқа папилнакои хушрӯ туркиян духтаро беҳад мулоимак фасон 250 сомон ҳамагӣ мана ино қимат будан ҳози аксия рафтестай шумо метавонед дар аксия амина 250 сомонда харидорӣ кунед беҳад киртачои хушрӯванд ина ёша бинен бо ишам ами нархай ина грибишинакошам ҳами хел 250 сомон хиқапен ба қад нишонсиём мана бинен духтаро ба қад чихе хушрӯвай бо чанд тавай дора диден чанд ранг дора мана и модело ҳаст ҳамино ҳамаш 250 сомонӣ и белмандоояма ина аднатони белмандооям ҳами хел 250 сомон шидагиай мана бинен чихе хушрӯчаян оригинало ипеки дигара нишон метавонам духтаро 650 сомонай қафасон бо расветка дора беҳад хушрӯчай марамат касе даркорай биёен ай и бо диден кабучам ҳастай мана тёмносинишам ҳаст 650 сомонӣ духтакаш фасонай ай пеш омада якбор бинен сангчошон оригинал ина иҷода киртои вай вечерни бисёра инаи туркиёям фасон иё чанда 450 сомон кадагиян балишмеркора диден расветка дора расветкаи хушрӯ анаи модел ба хушрӯа ичансмай коричневый 450 сомон нигоҳ кунен и кирто 800 сомон будан ҳозир бошад 450 сомонда шумо метавонед харидорӣ кунен аз анами нуқтаи савдои ясмин шоп хулас ҳама чишон арзонай духтаро халатои туркия ҳастай мана бинен ҳар чӣ доранд ҳиҷобу чизе ки хоҳен ҳастай ҳиҷоботон чандиян ина 600 сомон ҳиҷобои ҳархела доранд духтаро бо суратон мепартоянд интихоб кунен азиз пижамаву нижни бельёям ҳастай турецки тоза ина хоҳишмандо метавонанд ки нависеншона бо маълумоти бештар аз хучон пайдо кунен мана кадомиша мегирен диден нархшон аз чанд сомон сар меша пижамаотон 150 сомон сар мешава турецки тоза пижама нен иҷодам амхе турецкиёи хушрӯ доранд бо ина кадомиш маъқултон мешава метавонед аз рӯи наворум скриншот карда нависеншона шумода сурат мепартоянд нархша мефаҳмонанд диден духтаро чихе фасонак
با همین نواری امروزه ما جمع بس می شود. یک بار دیگر تکرار میکنیم. این نقطه سودا در زرافشان نزدیک پلیکلینیکای 14 جایگیری. این رقم های سوداگر در روی اکران هست. با اگر نفهمیدید می توانید خودتون نویسید. دستافکه هم دارن.